ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди варзиш, тандурустӣ, фароғати ман воқеъ дар шаҳри Душанбе дари худро барои мизоҷон боз намудааст. дар маҷмӯаи варзишию солимгардонӣ ҷиҳати истироҳату фароғати кӯдакону наврасон ва инчунин барои мардону занон шароити замонавӣ муҳайё аст. шумо имкон доред ки бо наздикону пайвандон ва ёру дӯстони худ ҳамарӯза дар фурсатҳои мувофиқ дар ҳавзҳои алоҳидаи ин маҷмӯа овозӣ намоед. дар маҷмӯаи варзишӣ намудҳои зиёди хизматрасонӣ аз қабили ҳавзҳои шиноварӣ ҳам дар фазои кушод ва ҳам болопӯшида барои кӯдакон, наврасон, ҷавонон ва оилавӣ, инчунин саунаҳои хушк ва тар бо тариқи фармоишӣ пешниҳод мегардад. илова бар ин дар маҷмӯаи мазкур ошхона, толори варзишӣ ва дигар хизматрасониҳо мавҷуд аст. бо мақсади риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ ҳамарӯза оби ҳавзҳо бо дастгоҳ ва таҷҳизоти махсус пок карда мешавад. масъулини ҷамъият талош доранд барои мизоҷони худ беҳтарин шароити истироҳату фароғатро таъмин намоянд. телефонҳо барои тамос 908 08 20 06 93 129 69 16. хоҳишмандон метавонанд ба суроғаи мо шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Мирзобек 1 назди варзишгоҳ муроҷиат намоянд.